18 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ҷиҳати иштирок дар мубоҳисаҳои умумии иҷлоси 78-уми маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид вохӯрии сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико вориди шаҳри Нью-Йорки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико шуданд. инчунин дар назар аст ки зимни ин сафар сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамоишҳои сатҳи баланди Созмони Милали Муттаҳид иштирок ва суханронӣ карда дар ҳошияи ин чорабиниҳо бо як қатор сарони давлатҳо масоили ҳамкориҳои дуҷонибаю бисёрҷонибаи Тоҷикистон, мушкилоти ҷомеаи ҷаҳонӣ ва дигар масъалаҳои мубрамро баррасӣ намоянд. 18 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи мубоҳисаҳои умумии иҷлоси 78-уми маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид дар шаҳри Нью-Йорки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бо дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерриш мулоқот карданд. дар рафти мулоқот масъалаҳои ҳамкории Тоҷикистону Созмони Милали Муттаҳид ва ниҳодҳои он, инчунин рӯзномаи мубоҳисаҳои умумии иҷлоси 78-уми маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки Тоҷикистон ба рушду тавсияи муносибатҳо бо Созмони Милали Муттаҳид аҳамияти ҷиддӣ медиҳад ва онро яке аз шарикони калидии худ дар арсаи байналмилалӣ мешуморад. ҷонибҳо зимни мулоқот оид ба мушкилоти зиёди сиёсиву иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва амниятии ҷомеаи ҷаҳонӣ, аз ҷумла ташаннуҷи геополитикӣ, даргириҳои мусаллаҳона, хатарҳои терроризму экстремизм, буҳронҳои иқтисодиву молиявӣ, тағйирёбии иқлим табодули андеша карданд. таъкид гардид ки Тоҷикистон ҷиҳати расидан ба ҳадафҳои рушди устувор, суръат бахшидан ба амалҳо оид ба рӯзномаи 2030 саъю талош дорад ва дар ин самт стратегияи миллии рушдро барои давраи то соли 2030 қабул карда чандин барномаҳои дигари давлатиро мавриди иҷро қарор додааст. дар рафти мулоқот ба Созмони Милали Муттаҳид барои дастгирии пайваста аз ташаббусҳои глобалии Тоҷикистон изҳори сипос карда шуд. ҳамкорӣ дар самти об, тағйирёбии иқлим ва таъсири оқибатҳои он ба захираҳои об, пешгирии офатҳои табиӣ, рушди иқтидорҳои тавлиди нерӯи сабз, қабули қадномаи маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид аз рӯи ташаббуси панҷуми Тоҷикистон оид ба ҳифзи пиряхҳо аз мавзӯъҳои асосии мулоқот буданд. вобаста ба вазъи Афғонистони ҳамсоя таъкид гардид ки Тоҷикистон тамоми имконоти логистикии худ аз ҷумла 6 пулро дар марз бо ин кишвар барои расондани кӯмаки башарӣ ба мардуми он фаро гузоштааст. бозорҳои наздисарҳадӣ аз нав ба фаъолият шурӯъ карданд. ба кишвари ҳамсоя нерӯи барқ, маводи ғизоӣ ва масолиҳи сохтмонӣ содирот мешавад. дар рафти вохӯрӣ ҷонибҳо ҳамчунин оид ба дигар мавзӯъҳои мубрами рӯзномаи байналмилалӣ ва минтақавӣ табодули андеша карданд.